я смогу держать в ладонях солнце. Я пройду сквозь годы времена. хурсанд шеров сарояндаи касбии опера аз узбекистон аст. ӯ ба фарқ аз дигар овозхонҳои ҳамсоя кишвар барои ҳунарнамоӣ ба тоҷикистон наомадааст. ҳадафи сафари Хурсанд ба Тоҷикистон саёҳат бо дучарха дар кишварҳои хатти роҳи Абрешим аст. Моя миссия по шелковому пути. ҳадафи ман ҷаҳонгардӣ дар масири роҳи Абрешим бо дучарха ба хотираи ҳунарманди маъруфи операсарои шӯравӣ Муслим Магомаев аст. Память Муслима Магомаева. Привет, солнечный Таджикистан. Хурсанд бо дучарха 1 июл аз Узбекистон берун шуда ва аз тариқи Қирғизистон ба Қазоқистону Русия ва Озарбойҷон зодгоҳи Муслим Магомаев овозхони маъруфи шӯравӣ рафт. 75-солагии Магомаевро дар Москав ҷашн гирифт ва ба Тоҷикистон омад. Дучархасавориро аз рӯи ҳавову ҳавас пеша накардааст. Я в 2008 году ман соли 2008 ба маризии қалб гирифтор шудам. духтурон ба ман тавсия доданд ки маризиро аз тариқи дучархаронӣ метавонам дармон кунам. ман дучархасавориро интихоб кардам. тавре мебинед солиму бардам ҳастам. ман акнун фахр мекунам ки варзишкори дучархасавор шудам. велоспортсменам. дар 3 соли ахир бори сеюм аст ки Хурсанд аз тариқи роҳи Абрешим ҷаҳонгардӣ мекунад. бо дучархааш то Чин ҳам рафтааст. касе пули сафарашро ҳам намедиҳад. Я 2 года сам труд вкладывал. ман даромад аз заҳмати 2 соларо ҷамъ кардам. ман сароянда ҳастам ки вақте ба барномаҳои ҳунарӣ ва тӯю маросимҳо даъват мекунанд бо заҳмати худам пул кор мекунам ва сармояеро ки ҷамъ овардам барои ҷаҳонгардӣ харҷ мекунам. ҷаҳонгардӣ хеле хуш будааст. Смотреть мир, это, оказывается, очень красиво. шабона меҳмони сокинон мешавад ва ё дар меҳмонсаро мемонад. Хурсанд Шеров дар Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода ба дунё омадааст. дар 18-солагӣ ҳамроҳ бо хонавода ба Узбекистон кӯчидааст. хурсанд аст ки муносибати байни Тоҷикистону Узбекистон дар 1 соли ахир беҳтар шудааст ва мегӯяд умедвор аст ки дарвозаҳо байни ду кишвар бозтар ва равои мардум ба ду тараф зиёдтар мешавад. қасд дорад аз ин ҷо ба Эрон биравад ва ба мусофираташ дар шоҳрои Абрешим идома бидиҳад.